ҷугиҳо ё ин ки дӯстҳои абарзевшӣ. Бо ин хел ҳодиса ҳар духтари тоҷик рӯпарӯ шудааст. Ҳатман нақл кунед, то ин ки дар шаҳр ин хел рафторҳо камтар шаванд. Дирӯз бо шавҳарам ба тарафи Сиёмамол рафта будем. Шавҳарам мошинашро доштанду аз мошин фаромада бо телефонашон суҳбат мекарданд, ки дар ана ҳамин вақт се то ҷугӣ, ду духтарак тақрибан 12-13 сола ва як писарак тақрибан 10 сола дари мошинро кушоданд ва пул пурсиданро сар карданд. Рости гап, ман ҳеҷ вақт ба ҷугиҳо пул намедиҳам, чунки медонам, ки талбидан барои онҳо як касабаашон ҳаст ва ба пули мардум онҳо ягон ниёзе надоранд. баъде ки гуфтам, ки наметиҳам, онҳо ба сӯи чизҳои мошин ҳамла карданд. Якташ тарафи ронандаро дид, ки термус аст, ӯро гирифтанӣ шуд, дигараш бошад сумкачаамро қапид. Бо тамоми қувватам дасти онҳоро сахт қапидаму номи шавҳарамро фарёд задам. Баъдан роҳгузаронро гуфтам, ки онҳоро гиранд. Мардҳои мо мегузаранд, шах шуда нигоҳ мекунанду ягонташ ёрдам надоданд. духтарчаам дар ақиби мошин нишаста буд, аз тарса шах шуд. Шавҳарам овози маро шунавида давида омаданд. Ин хел ҳодисаҳо бисёр ҳам зиёданд. аз дасти мардум хӯрокаашонро дуздида мегурезанд, обҳояшонро мегиранд, чизе ки дар даст набошад гирифта мераванд. Бовар кунед, ман сахт тарсидам. шукри худо, ки ягон чизро дуздида натавонистанд. агар камтарак шавҳарам дер меомад, сумкачаям бо телефону паспортам мерафт. ба саҳифаи ман обуна шавед ва то боздид.